салому дуруд ҳамватанони азиз, бародарону хӯрони муҳоҷире ки дар муҳоҷират қарор доред, берун аз муҳоҷират ва қонунгузориҳои муҳоҷиратро пайгирӣ мекунеду ва ба шабакаи мо обуна шудагӣ ҳастед. Имрӯза навори мо дар бораи амнистия, дар бораи қонуни авфе ки 31 декабри 2024 аз тарафи президенти рус ба имзо расид. имрӯз дуюм навори ман дар бораи ин чиз ба ки дахл дорад, ба ки дахл надорад, ҳамаша гуфта мегузарам. метавонед ки маълумоти даркориро дар ҳамин навор барои худ пайдо кунед. касоне ки обуна шудагӣ нестед, ба шабакаи мо ҳатман обуна мешавем, зангулачаро зер мекунем ва наворро гирифта ба ҳама наздикони мо равон мекунем ки то ки ҳама аз ин қонуне ки имзо шуд бохабар бошанд ва шахсоне ки ин чиз дар кор аст. инчунин ба шабакаи мо дар телеграм ба ном қонун РФ ё ки дар омада дар телеграм менависед ки қонун РФ ё ки дар ҳамин навор дар якум комментария бо воситаи силка дар омада метавонед ки обуна шавед ва аз қонунгузориҳои Россия огоҳ бошед. инчунин ин указро ҳам ман дар шабакаи худ мегузорам, метавонед ки хонда маълумот пайдо кунед ки ба шумо дахл дорад ё дахл надорад. касоне ки дар омада комментариҳои қабех менависед ва мегӯед ки ина Вадим Кожиневков ту перевод карӣ, ту ин хел карӣ, ту ин хел карӣ. худо ба шукр ки 3 рӯз шуд 100 000 просмотр гирифт навори мо. 100 000 одам навори моро тамошо кард. ин аз он дарак медиҳад ки наворҳои моро ҳам одамои тамошомекардагӣ ҳастанд. агар ба шумо писанд набошад, шуморо ягон кас маҷбур намекунад ки шумо дар омада ҳамин наворро тамошо кунед. шумо ҳамун калазардои гӯш кардан гиред. ин навори ман фақат барои одамое ки тоҷикия мефаҳманд, забони русиро хушрӯ намефаҳманд. акнун сар мекунем дар бораи қонуни аф ба ки дахл дорад. якумаш дахл дорад ба шахсоне ки дар ҳудуди Россия ноқонунӣ қарор доранд, не ки запрету депорт надоранд. яъне ки шуморо қапида депорт карда бошад ё дар номатон запрет дошта бошед, шумо ҳатман бояд ки ҳудуди Россияро тарк кунед. то кай ҳозир ман гуфта мегузарам. шахсоне ки омадид дохили Россия шудед, 3 сол 4 сол шуд, 1 сол шуд, 2 сол шуд дар Россия ҳастеду то ҳол ҳуҷҷат кардагӣ нестед, ҳуҷҷатотон тамом шудагӣ, не ки запрет депорт надоред. шумо метавонед ки ба адлияни УФМС бошад ё дар адлияни полис бошад муроҷиат кунед. дар он ҷо шуморо тафтиш мекунанд 100%, отпечатки палец мегӯянд, изи ангуштон расм мегиранд шумоя ва ба тамоми базаҳо тафтиш мекунанд. агар ягон хел угроза безопасности мегӯяд дар забони русиш, хатар ба давлат ва шумо анализ месупоред, агар ҳама анализотон хушрӯ бурод, ягон касалӣ надоред ки бар ин давлат хатар меорад, шумо метавонед ки буду бофти худро қонунӣ гардонед. не ки ин чиз 100% кафолат намедиҳад ки шумо аз ин тафтишҳо мегузаред. агар аз ин тафтишҳо нагузаред, шуморо ягон кор намекунад, турма намекунад, ягон ҷо намешонад. шумо муҳлат метиҳад ки фалон муҳлат ба ту баро аз Россия, туро мо наметавонем ки ҳуҷҷатотро қонунӣ кунем. агар қонунӣ карда тонад шуморо, шумо аз ҳамин тафтишҳо гузаред ва шумо дубликат мигратсиони карта метиҳад, рафта патент кардаю дигар ҳуҷҷатҳое карда аз пайи коратон шуда мегиред. якум ҳолаташ ин ба ки дахл дорад. ба ки дахл надорад. ин дахл надорад ба шахсоне ки ВНЖ, РВП патентотон бекор шудагӣ. шумо бояд ки ҳудуди Россияро тарк кунед ва аз нав даромада ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ гардонед. не ки шумо бояд ки аз Россия агар баромадед, аз 1 январ эсонуҷа баромадед, 9 моҳ бояд шумо дар ватан истед. патент РВП ВНЖтонро бекор карданд, шумо Тоҷикистон меред, 9 моҳ дар Тоҷикистон меистед, 270 рӯз ва омада баъд ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ мекунед. яъне ки патент мекунед ё намекунед ва яш ихтиёри шумо. бо ба ки дахл надорад. дахл надорад ба шахсоне ки дар Тоҷикистон қарор доранд. яъне ки шумо аз аэропорт гардондагӣ мувофиқи статьяи 27 бошад ё қисми 1 част 1 бошад ё шумо запрет доред ё депорт доред, ин ба шумо дахл надорад. фақат якта чиз ки бояд ки мо одамое ки документомо ҳуҷҷатомо қонунӣ нест, то 5 феврал ҳудуди Россияро бояд тарк мекардем. ҳамин дар асоси укази президент ки 31 декабр имзо шуд. акнун мо метавонем ки то 30 апрел дар Россия истему
баъди 3 апрел то 3 апрели 2025 ҳудуди Россияро тарк кунем. Яъне ки феврал бошад, март, апрел, бо 2 моҳу 25 рӯзи дига вақт дорем. 5 феврал, баъди 5 феврал гум туғритар мешад. баъди 5 феврал реестр пайдо мешад. Реестр гуфта ҳамин контролируемый лиц, одамое ки ҳуҷҷатҳошон ноқонунӣ аст дар ҳамон база пайдо мешад. шумо метавонед ки ному фамилияи худро ҳамонҷо зада фаҳмед ки шумо нарушение доред ё надоред. агар фаҳмед ки нарушение дореду запрет папрет депорти чӣ надоред, метавонед ки ба отделение полис бошад ё ФМС муроҷиат карда ҳаракат кунед ба ҳар ҳол ки ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ гардонед. ин амнистии пурра не, яъне ки чистична. як қисми одам мегузарад, як қисми одам намегузарад. ин мисли 2021 сол шудагӣ вақти пандемия ҳама запрет депорто отменид шуду, ҳамая аз як лаб гирифта қонунӣ кардан ҳуҷҷатоша. ин аз вай чиз фарқ мекунад. ин вақте ки шумо худатонро қонунӣ карданӣ мешед, аввал шуморо ба ҳама базаҳо тафтиш мекунанд, изи ангушту пангушту дигару ҳисобти, баъд ҷавоб метиҳанд. ё муҳлат метиҳанд ки ба Тоҷикистон равед, ё дубликат мигратсиони карта метиҳанд, ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ мекунед. ба шарте ки агар шумо запрету депортатсия надошта бошед. Запрету депортатсия дошта бошед, метавонед ки муроҷиат накунед, барое ки ба шумо отказ мекунанд, мегӯянд ки рафту буро Россия, ё бурда ба тарзи маҷбурӣ шуморо ба ватан равон мекунанд. дуюм қисми ҳамин указ, вақте ки шумо агар дохили ФМС ё отделение полис шудеду, ба шумо мепурсад ки барои чӣ шумо инҷо омадед, шумо мегӯед ки я хочу легализоваться в рамках указа под номером 1126, который был подписан президентом РФ 31 декабря 2024 года о легализации иностранных граждан. яъне ки дар асоси фармоне ки 31 декабри 2024 таҳти рақами 1126 имзо шуд аз тарафи президенти рус, мехоҳем ки будду бошти худро қонунӣ кунем. ҳам ба забони русиш гуфтам, бо перевод карда ба забони тоҷикиш. ҳоли бо ман агар ягон чиза хато карда бошам, дар комментария ҳатман шахсоне пайдо мешаванд ки худо баракаташон диҳад, моро менависанд ки ин чиза ту хато гуфтӣ, амнистия не амнистия, бо кимчи дига. худаш як баромада 2 минут ё 1 минут барои мардум набор карда, аммо тухаш намерасад, бо баромада комментариҳо ба гап мезанад. худованд ҳамотонро нигаҳбон бошад. бародарони азиз, хоҳарони азизе ки дар муҳоҷират қарор доред, боз баъди 10 число агар ягон ҷигаргуние ки шавад, ман ҳатман даромада ба ҳаминҷа навор карда ба шумо мефаҳмонам. ҳозира информатсияе ки яъне ки хабаре ки ҳаст ҳамин буд. яъне ки ин дахл дорад танҳо ба шахсоне ки буду бошти худро то ҳамин вақт қонунӣ кардагӣ нестанд, не ки запрету депортатсия надоранд. агар дошта бошанд, ин ба вай шахсон дахл надорад. баъд ин дахл дорад фақат одамое ки дар ҳудуди Россия қарор доранд. одамое ки берун аз Россия қарор доранд, ин қонун ба шумо дахл надорад. як бор дига такрор мекунам, медароед YouTube ё Google, менависед указ президента номер 1126 от 31 декабря 2024 года. ҳамонҷо дар омада якум қисмаш не, дуюм қисмаша мехонед. дар ҳамонҷо нависагӣ ки худаш қонунӣ карда метавонад ва ки наметавонад.